ба фурӯшгоҳи бузурги шаҳри Москва Фуд-ситии аз ҷумҳурии Тоҷикистон даҳо тонна меваҳои шаҳрбор ворид карда шудааст, ки аз ин ҷо ба дигар кишварҳо низ содирот карда мешавад. Дар фурӯшгоҳи Фуд-ситии шаҳри Москва шумораи зиёди соҳибкорони тоҷик маҳз дар самти содироти меваю сабзавот фаъолияти густурда доранд, ки бештари номгӯи васеъи меваҳоро аз шаҳрноҳияҳои мамлакат дастрас менамоянд. аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Фуд-ситии шахсан мо худамон зиёда аз 6 мошини боркаш ангур, як 4 мошини боркаш яъне фур хурмо ки миқдорашон ба 20 тонн. ҳамаи шароитҳо ҳаст, беҳтарин яхдонҳо ҳаст, зиёд яхдонҳо, амборҳо ҳаст, ҳамаи шароитҳо фароҳам оварда шудааст. шароити мусоиди кору фаъолият барои соҳибкорони тоҷик ва шумораи зиёди кормандон, ки бештари онҳоро ҳамватанонамон ташкил медиҳад, маҳз бо дастгирии маъмурияти он тадбирҳои муҳим амалӣ карда шудааст. Имсол низ ба ин маркази савдо аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари сабзавоти тару тоза, инчунин ангур ва хурмо ба фарқ аз чанд сол қабл бештар ворид карда шуд. ангури кишвари мо, ки аз лиҳози экологӣ тоза ва таъми лазиз дорад, талабот ба он дар кулли кишварҳои ҷаҳон рӯ ба афзоиш аст. бо назардошти фаровонии ҳосили ангур дар шаҳрноҳияҳои мамлакат, содироти он ба кишварҳои минтақа бахусус Федератсияи Россия ба роҳ монда шуд. соҳибкорони тоҷик дар доираи шаҳрномаҳои ҳамкорӣ бо токпарварону боғдорон зиёда аз 500 тонна беҳтарин навъҳои ангур ва 200 тонна хурмо ба фурӯшгоҳи бузурги Фуд-ситии шаҳри Москва ворид намуданд. бештар аз 50% маҳсулоти воридотии фурӯшгоҳи Фуд-ситии шаҳри Москваро меваи сабзавоти ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил медиҳад, ки сол талабот ба он меафзояд. ин сол зиёда аз 500 тонна ангур ба Фуд-ситӣ овардем аз Тоҷикистон. ба ангурои Тоҷикистон талабгоро бисёр ҳастанд. барои соҳибкорони тоҷик дар ин фурӯшгоҳ сардхонаҳои дорои шароити мусоиди нигаҳдории меваю сабзавот ва нуқтаҳои алоҳида бо саҳми маъмурияти он ташкил карда шудааст. аз содироти меваи сабзавот боғдорону хоҷагедорон дар баробари ба даст овардани фоида меваҳои шаҳрбори кишварро дар сатҳи шоиста муаррифӣ менамоянд. имкониятҳои содиротӣ бо фароҳам овардани шароити мусоид бештар гардида, дар заминаи дастгириҳои роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат соҳибкорон дар ин самт фаъолияти назаррас доранд. фароҳам овардани шароити мусоиди фаъолият барои ҳамватанонмон дар бозори яглохфурӯшии вилояти Самараи Федератсияи Россия, ки маъмурияти онро ҳамватанонамон ба ӯҳда доранд, муҳайё карда шудааст. дар ин ҷо соҳибкорони тоҷик ба воридоти меваи сабзавоти шаҳрбор аз ҷумҳурии Тоҷикистон машғул буда, дар асоси талаботи рӯзафзуни сокинони ин минтақаи Федератсияи Россия сол аз сол содироти меваи сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тозаро бештар ба роҳ мемонанд. шумораи зиёди соҳибкорон дар бозори яглохфурӯшии вилояти Самара нуқтаҳои махсуси хешро таъсис дода, ҷиҳати таъмини ҳамватанонмон бо ҷои кор фаъолона саҳм мегузоранд. барои содироти ҳарчи бештари меваи сабзавот аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин минтақаи Федератсияи Россия ба соҳибкорон имконияти зиёд фароҳам буда, дар заминаи дастгириҳои пайваста фаъолияти онҳо густариш пайдо мекунад. имсол низ дар асоси шаҳрномаҳои ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонӣ соҳибкорони тоҷики муқими вилояти Самара содироти меваи сабзавотро аз ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз пеш ба роҳ хоҳанд монд. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саид Аҳмад аз вилояти Самараи Федератсияи Россия барои барномаи Ахбор.